салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд тоб хабарҳои варзиширо бароятон мехонад. оғоз мекунем. одамҳои номдор амалу рафторашон ҳамеша мавриди диққат аст ва ҳар ҷое қадам гузоранд ҳатман атрофи он гапҳои ба қавле калон мешавад. Роналду 15 соли охир яке аз калонтарин мавзӯи расонаҳои иттилоотиву шабакаҳои маҷозӣ дар фазои варзишӣ ба ҳисоб меравад. нест рӯзе ки атрофи ӯву ҳамтояш аз Аргентина акалан як хабаре нашр нашавад. ҳаминак Роналду то ҳадде қудрат дорад ки оби нӯшидании бегази оддиеро ки шояд аз дарьё бигиранд аз сарпарасти асосии чемпионати Аврупо ширкати машҳури Кока-Кола авлотар донист ва ин нӯшокӣ аз рӯи маъруфият аввалин дараҷаро пеши як оби оддӣ дуюм дараҷа нишон дод. ҳоло кулли телевизионҳои аврупоӣ аз Евроньюз сар карда то BBC ву пойгоҳҳои бузургтарини иттилоотӣ ин амали Роналдуро мавриди таҳлил қарор медиҳанд. Криштиану Роналду дар нишасти матбуотии пеш аз бозии мунтахабҳои Португалия ва Венгрия дар доираи рақобатҳои Евро 2020 аз рӯи миз ду шиша нӯшокии Кока-Коларо ки барои он ҷо гузоштан шояд ширкат миллионҳо доллар сарф карда бошад аз наздаш дур кард ва оби оддии бегазро аз ин нӯшокӣ авлотар донисту ба мардум хитоб карда гуфт ки об нӯшед. акнун ин навор дар саҳифаҳои иҷтимоӣ чарх мезанад ва мардум амалкарди ӯро ҳар хел баҳо медиҳанд. қаблан ҳам Криштиану Роналду ягон маротиба ҳеҷ нӯшокии газдореро аз брендҳои ҷаҳонӣ тарғиб накарда буд ва ҳатто дар чандин мусоҳибаҳояш мегуфт ки ман асабӣ мешавам вақте писари ман Кока-Кола, Пепси ва ё чипс истеъмол мекунад. инҳо воқеан ба саломатии инсон зараровар мебошанд. ҳоло ширкати мазкур оид ба ин амали Роналду ягон изҳороте надодааст, аммо мутмаинам ки ин кори Роналдуро ширкат ҳатман интиқод мекунад. он мардум чӣ хеле гуфтем миллионҳо доллар сарф карданд то ду шиша обашон рӯи мизи нишастҳои матбуотӣ бошад, аммо Роналду ду шишаи миллионҳо доллар арзишдоштаро ба қутии партовҳо мемонад. мусобиқаи футболии Евро 2020 аз оғоз пур аз бозиҳои ҳангомаофару голҳои зебову фоҷиаҳои ғайриинтизореро дар бар дорад. аллакай дар сеюм рӯзи рақобатҳо гумонам голи зебои чемпионатро Патрик Шик зад. мунтахабҳои Чехия ва Шотландия дар марҳилаи гурӯҳӣ чемпионати Аврупо андари майдон шуданд ва Патрик Шик ҳамчун лидери чехҳо ба задани ду гол даст ёфт ки голи дуюми ӯ шояд беҳтарин голи чемпионат дониста шавад. голи аввалро ӯ аз як партофти ҳамдастааш тавассути сар ба тури дарвоза ворид кард, аммо голи дуюмро бошад аз маркази майдон ва он ҳам бо як зарба ки тӯб бо дарвозабон якҷо ба тури дарвоза дохил шуданд. ин дар ҳоле сар зад ки вақте тӯб дар маркази майдон ба пои Патрик Шик расид, ӯ дид ки дарвозабони ҳариф андаке аз дарвоза дуртар аст. аз ин рӯ тӯбро рост ҷониби дарвоза равон кард. аввал тӯб вориди дарвоза шуд ва маршал ки бо суръати хело баланд сӯи дарвоза мерафт худро идора кардан натавонисту ба тури дарвоза бархӯрд. ана инро мегӯям футболбоз. баъзе футболбозон аз марказ гол задан як сӯ, зарбаашон то назди дарвоза намеравад. рекорди навбатии Месси. агар чемпионати Аврупоро тамошо доред, пас ёдатон бошад ки фаросӯи уқёнуси бузургтарини ҷаҳон як чемпионати футболии дигар ҳам мегузарад ки беҳтарин футболбози дунёро дорад. гап сари Копа Америка меравад ки Месси боз ҳамон голи маъмулии худро аз зарбаи ҷаримавӣ ва он ҳам ба дарвозаи яке аз азаливу ашаддитарин рақиби мунтахабиаш дастаи Чили зад. задани чунин голҳо аз зарбаи ҷаримавӣ барои Месси мисли зарбаи 11 метра шудааст. ҳарчанд бозӣ мусовӣ шуду голи беҳтарини Месси ҳам барои Аргентина ғалаба наёвард, вале Месси бо ин гол дар бозиҳои расмӣ аз Габриэл Батистутаи дастон як қадам пеш гузашт. Габриэл Батистута дар мунтахаби Аргентина дар бозиҳои расмӣ ба задани 38 гол даст ёфтааст. Месси бошад ҳамакнун бо 39 гол лидерии ин оморро бар уҳда дорад. мегӯям ҳоло будааст якта нимта рекордҳое ки Месси нашикастааст. акнун меравем сари фоҷиаи бузургтарини Евро 2020 ки хушбахтона ба вуҷуд наёмад. гап сари аз дами марг гаштанҳои футболбози машҳури Дания Кристиан Эриксен меравад ки ба гуфти табибон ӯ дохили майдон тӯли 10-15 дақиқа бо марг даст ба гиребон буд. ин дар бозии гурӯҳии чемпионати Аврупо миёни мунтахабҳои Дания ва Финляндия ба миён омад. дар рафти бозӣ ногаҳон Эриксен ба замин афтод ва футболбозони он ҷо буда диданд ки ӯ тамоман беҳушу беёд аст ва зуд ёрии аввалро даъват карданд. дар аввал як ҳушравии оддиро мемонд,
вале бо гузораи сонияву дақиқаҳо вазъи ӯ бадтар мешуду аз ба истилоҳ мишмиши табибону ашки футболбозони мунтахаби Дания ки онҷо буданд маълум мешуд ки Кристиан Эриксен дар арафаи падрудгӯии дунё аст. табибон барои наҷоти ӯ талош мекарданду дигар кулли мухлисону футболбозони онҷо буда ғайри гирьяву тарсу таассуф ҳеҷ кори дигаре аз дасташон намеомад. дақиқаҳо мегузаштанд вале аз ба ҳуш омадани Эриксен чизе маълум набуд. хомӯшии дохили майдон ҳамон лаҳза он гунае буд ки гӯё садои пар задани паша ба гӯш мерасид. Каспер Шмейхел яке аз қаҳрамонҳои саҳнаи наҷоти Эриксен буд ки бо табибон кор мекард ва ҳамчунин барои дастгирӣ ва ба тарс дода нашудани аҳли оилаи ӯ мешитобид. ҳамсари Эриксен ки бо пираҳани шавҳараш ба ин бозӣ омада буд ҷуз гирья кардан чизе аз дасташ намеомад. дар аксҳо дида мешавад ки чӣ хел мухлисони дар минбар буда ба гирья медароянд. табибон гуфтанд ки сабаби ба замин афтодани футболбоз ин истоди қалб буд ки андаки дигар пас моғро аз даст медодем. табибон тамоми роҳҳоро истифода бурданд то ӯро наҷот диҳанд. Кристиан Эриксен бо шарофати маҳз ё худ массажи қалбу ба кор дарории дил тавассути дефибриллятор ба зиндагӣ баргашт. баъди 15 дақиқа табибон хабари хушро расонданд ки Эриксен нафас мекашад. ҳамин тавр ӯро ба беморхона бурданд. футболбозони мунтахаби Дания бозиро идома надоданд то оне ки Кристиан Эриксен аз беморхона тавассути занги видеоӣ ба онҳо аз саломатии хуби худ гуфт. ӯ дар саҳифаи худ навиштааст ки ман то охирин нафас мубориза мебарам. аммо табибон мутаассифона ба футбол баргаштани ӯро кафолат намедиҳанд. дар ин вазъ албатта мо як футболбози олиро дигар дар майдон намебинем, вале ба истилоҳи мардумӣ гап гапи саломатӣ аст. мунтахаби Испания нишондоди рекордии Евро 2020-ро дар тубнигаҳдорӣ бар ҷой гузошт, аммо қаҳрамонии хосаи шведҳо садди роҳи зафар барояшон гардид. возеҳтар карда гирем, дар бозии нахусти гурӯҳии хеш дар Евро 2020 мунтахаби Испания ҳеҷ голе вориди дарвозаи шведҳо карда натавонисту кулли ин нокомиҳоро албатта ки ҳимояи пурқудрати скандинавиҳо сабабгор шуд. дар назари аввал Луис Энрике бозигузории манфиатбахшеро дар тубнигаҳдорӣ роҳандозӣ намуд, аммо дар асли кор чунин услуб ҳолатҳои зиёди голзаниро ба бор наовард. кулли чизро албатта барои бозии натиҷабахши инфиродии ду ҳимоягар дарвозабон ва ҳамлавари мунтахаби скандинавӣ садгузорӣ шуд. ба таври умум агар бигирем, дар бозии нахусти Евро 2020 даста аз нимҷазираи Пиреней бозии ниҳоят дидание нишон дод ки чун дар ҷоми ҷаҳонӣ испаниҳо нишондоди рекордӣ аз рӯи тубнигоҳдориро дар бозии алоҳида ба худ ихтисос доданд. дар ҳамин бозӣ бошад хатти ҳамлаи испаниҳо бо дифои секабатаи шведҳо бархурд шуда дастаи Ян Андерсон бо услуби классикии 4-4-2 ва нимаи майдонии бидуни тӯб қариб ки тамғаи ҳуҷуми испаниҳоро аз худ намуд. дар ҳамин бозӣ Луис Энрике яку якбора чанд омодасозиҳо аз барои рафти бозӣ дошт ва асоситарин корбарӣ ин ҷойгиркунии Педри ва Коке наздиктар ба дифоъгарон буд. онҳо тариқи истифодаи партофтҳои кӯтоҳи диагоналӣ ва ҳаракат бо минтақаҳои марказӣ ба хадди пеши ҳариф ҳуҷум мекарданд. маҳз ба ҳамин кор испаниҳо каму беш имкон пайдо менамуданд ки тӯбро наздиктар ба ҷаримагоҳи шведҳо расонанд. дар хатти ҳамла нақши калидиро Алваро Марата иҷро менамуд, замоне ки тариқи ҳаракатҳои бошуурона барои кулли даста ёрирасон буд, ҳарчанд ки дар дақиқаи 37-уми бозӣ ҳолати воқеии голзаниро ҳам аз даст дода бошад. ҳамлавари Ювентус дар мавқеъҳои мухталифи майдон фишороварӣ менамуд то ки сарборӣ ба миён оварда мавқеъҳои майдонро барои суратгирии ҳамдастаҳояш ба ҷаримагоҳи ҳариф озод намояд. дар натиҷаи ин раванд бозии мунтахаби Испания хислати ҳуҷумии солимро ба худ касб намуд. маҳз тариқи ҳамин раванд ҳаракатҳои бидуни мавқеӣ ҳам роҳандозӣ шуданд ки бояд ба хатти мустаҳками дифои шведӣ зарбазан мешуданд. ана дар иҷрои ин кор мушкилиҳо ба миён омаданд. дастаи Энрике 17 зарба ҷониби дарвозаи ҳариф равон намуд ки аз онҳо 6 зарба умуман берун аз ҷаримагоҳ зада шуданд ки барои тамғаи бозикунии нигаронидашуда ба дарвозаи ҳариф ҳолати шокро ба миён меорад. дар нимаи дуюми бозии испаниҳо дар қисмати бештари вақт бозиро бидуни ирсолҳои хатарнок паси сар менамуданд ки инҷо метавон аз рафти бозӣ аз дақиқаҳои 51 то 67 ва аз дақиқаи 74 то 89ро мисол овард.
сабаби аслии инҷо албатта саҳми инфиродии бозингарони шведӣ дар симои Виктор Линделёф ва Маркус Даниэлсон мебошад ки дар маҷмӯъ 19 маротиба ҳуҷуми испаниёро бартараф намуданд. ҳарчанд ки ин кори оддӣ ҳам бошад, вале муҳимтарин амал дар бозии характери дифоъкорона мебошад. Робин Улсен бошад барои намоиши даставии шведҳо 5 ҳолати наҷот аз гол бахшид ки қисми бештарашонро масалан пас аз зарбаи Дани Олмо дар дақиқаи 15 дақиқан ҳамин қаҳрамонии хуса гуфтан зарур аст. эҳтироми алоҳидаро ҳамчунин Александр Исак арзанда гардид. ин нафари ояндадор аз Реал Соседад шахсан мунтахаби Шветсияро бо бозии ҳуҷумгор раҳнамун месохт ва айнан ҳамин бозингар хатарноктарин ҳуҷуми скандинавиҳоро дар дақиқаи 40 барои Маркус Берг созмон дод. дар дақиқаи 60 аллакай чунин партофтҳо аз ангушшумортарин ҳаракатҳои манфиатбори ҳуҷуми шведҳо дониста мешуданд. агар хулосабарорӣ кунем, мунтахаби Испания бозии ҷолиби ҳуҷумкор нишон дод, аммо ба дастаи Энрике ҳолатҳои воқеии голзанӣ камбуд шуданд ки ин ҳама аз қаҳрамониҳои шведҳои алоҳида бармеояд. имкониятҳои аввалин дараҷа баҳри комибиҳои пурдурахш дар ҳамин евро ҳардуи дастаҳо дар ихтиёр доранд ва гурӯҳи Е аз ин баъд ба мақоми ҷолибтарин гурӯҳ аз лиҳози бозӣ пас аз гурӯҳи F муддаӣ хоҳад буд. худи бозӣ байни мунтахаби Испанияву Шветсия бошад бо натиҷаи 0-0 ва чун нахустин мусовии бидуни ягон гол дар евро 2020 анҷом ёфт. ва ҳамин тамом. то дидор, хайр.